салом дӯстон, мисли ҳар вақта ҷои кор дар молочный завод рамаз. Кор бародарои азиз официал нест. Касоне ки патент ё студентский билет дорен, кор карда метавонед бародаро. Кор бародарои азиз, мороженый, творог, сметан, ҳамин гуна чизҳо мебароред. Соати корӣ боша аз соати 9 то соати 9. Зарплата дар як моҳ 2 маротиба дода мешавад. 15 ва 30 71500 рубл мешавад бародарои азиз. Рӯзи шанбе выходной. Обед 1 соат вақт доред. Масалан, метавонед ё 1 соат бибуроед ё ин ки ним соати 2 маротиба. Ҳатто занҳоро метавонанд ки кор кунанд. Ҷои кор бародарои азиз хунук нест. Чӣ хеле ки дидестен коргаро таи либоси тинук кор кардестанд. Чизе ки дар ҳамин завод истеҳсол мекунем бародарои азиз, шумо худтон метавонед бемалол истеъмол кунед. Як чизи дигарша бигем бародарои азиз, агар шумо аз дигар шаҳр омаданӣ бошед, завод яъне ки метавона барои шуморо квартира биёвад. Ба ҳамин хотир шумо метавонед ки зарани огоҳшон кунед ки шумо аз дигар шаҳр меоед ва ё ба шуморо квартира меёванд. Суруға, Город-Рыбинск, Ярославский област. Рақамҳои ҷои кор бошад дар рӯи экранҳои шумо бародарои азиз. Метавонед ки занг бизанед.